Салом дӯстон, дар ин видео дар бораи приложенияи Яндекс Толока гап мезанем. Силка барои скачат кардани приложение дар поёни видео мешавад. Дар инҷа заданиё ҳастаи мо ҳамун заданиёро кор мекунем ва пул кор мекунем. Барои пул кор кардан аввал мо бояд экзамен бисупорем. Экзамене ки супоридем, экзаменам ҳамин заданиёе мегзарем. Вақте гузаштем, баъд мо метавонем пул кор кунем. Инҷа нависагия ки на экзаменаи проверка выделения изображения. Яъне ки ҳаминҷа дута сурата нишон метавад ва агар ҳардуш якхела боша, инҷа галочка мемонад ки ҳардуш якхела отправить мекунем ва ҳамин хел экзамена мегзаре ва экзамена гузаште ба инҷа заданиё ҳаста 1 сент то 69 сент гуфтагия модератсия описания исполнителя. Зависит аз задание мекунад ки чанд мисол вақта мегирад. Вам нужно сделать инҷа нависагия ки 17 та видеои кӯтоҳ мекунем. Овози кӯдак хати овози кӯдак 17 та видеоролик запис мекунем ва 50 сент кор мекунем. Ёки разместить отзыв на медиа и организация. Яъне ки ҳамин организация дар шумо отзыв менависед дар бораи ҳамин компания мехони аввал чӣ нависагия чӣ хел компания ва шумо менависед фикри худтона ва ҳаминҷа 2 сент то 3 доллара кор мекунед. Ва дар ҳаминҷа ҳам хеле заданиё бисёр ҳастаи шумо ҳаминро кор мекунед ва пултон мегзарад дар ҳамин приложение. Ёки инҷа нависагия ки указать тип обувь на фото. Ҳамун ботинка ё кроссовки туфлие ки ҳаста баринча аниқ мекунед ва бо пул кор мекунед. Ва дар ҳаминҷа задани бисёр ҳаста. Шумо метавонед ҳамин чанд қай кор кунед, заданиё буд намешавад. Инҷа бисёрай заданиё. Ва инҷа заданиёе ки кадомеш ки шумо дар махола аввал мегиред, избирни мепартоед, на инҷа избирни меоям ва заданиётонро ҳаминҷа нишон метавад, баъд метавонед кор кардан гиред. Инҷа выполнение задания, ҳамун заданиёе ки шумо оли кор кардаги нестед то охира инҷа нишоншон метавад. Мои деньги боша, инҷа метавонед вақте пули кор карданитона дар ҳамин кошелокҳо рӯй кунед ва пултона бигиред. Агар сообщение боша, ҳамин приложение меояд ва инҷа пешиходи задания ва талоки. Яъне ки ҳамин заданиё ҳамин приложение Яндекс Толока меояд, шумо метавонед кор кунед ҳаминро. Навика язик иҷода боша, шумо язик забоне ки шумо кор мекунед, гап мезанед, ҳаминра агар мисол тоҷикӣ бошад, добавить тоҷикӣ азер мекунед ва подтвердить азер мекунед ва ҳамун забон хати шуморо нишон метавад. Ҳамин приложение мехонед кор мекунед. Ва достижение боша, вақте шумо заданиёро кор кардед, дар инҷа рейтинги кори шумо баланд мешавад ва пулкоркунии шумо ҳам зиёдтар мешавад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.